Медонӣ ки ин чист? Чизест ки барои он ман зиндагӣ дорам. Азизам, ман дар ҳақиқат метарсам. Вале ин охир ҳаёти ман аст. Як рӯзе даратро ду сарбози низомӣ пӯш мекӯбанд ва ба ту парчами Туркияро дароз мекунанд. Полис ҳастӣ? Сарбоз. Барои пайдо кардан ва маҳв сохтани сардори гурӯҳи террористӣ дастае аз сарбозони омода карда мешавад, ки айни ҳол дар супоришҳо қарор надоранд. Мо дақиқан ба куҷо меравем? Ба марг. Лейтенант Явузро ба мо бидиҳед. Мо он чизе ки шумо мехоҳед меорем. Лейтенант Қаросу. Мо суқут мекунем! Пеш аз маргам ақаллан як амалиётро медидам. Ман нест шудам. Ман дӯстони сарбозамро дорам. Гурезед! Ин дом аст!